бисёр аз инсонҳо вақте ки бо тиҷорат сару кор мекунанд ва умуман дар зиндагӣ фикр мекунанд ки чӣ гуна бо кадом роҳ зиёд пул кор кунем. Вале бовар кунед, ин муҳим нест. Муҳим он аст ки шумо ҳамон пуле ки кор мекунед чӣ гуна оқилона, яъне грамотна ҳамон пулро истифода мебаред дар зиндагии худ. Ассалому алайкум бародарони азиз, ман Фатҳиддин Асимов, ин шабакаи Умма Инвест, дунёи тиҷорат ва сармоягузорӣ. Бинандагони азиз, ин барномаи таҳлили бизнес аст ва мо мисли ҳамеша зиндагӣ ва ё тиҷорат як бародарро таҳлил карда пешкаши шумо мегардонем, то ин ки шумо низ аз ин барнома, яъне аз ин навор баҳра баред. қаҳрамони имрӯзаи мо Акбар ном дорад, ки бародар қаблан бо строительный бизнес, бо сохтмон сару кор мекард ва бо сабабҳои гуногун 1,707,000 қарздор шуд ва аз сохтмонӣ рафт ва алон имрӯз дар курьерӣ кору фаъолият мекунад. Ва дар ин навор мо хатогоҳи ин бародар ва чӣ бояд кард ин бародарро пешкаши шумо мегардонем. Бинандагони азиз, мегузарем ба қисми таҳлил ва чӣ бояд кард. Хеле ки ман ба шумо гуфтам, бародар Акбар ном дорад, 30 сола аст, оиладор аст ва соҳиби 3 фарзанд аст. Зиндагиаш дар шаҳри Москва аст, дар ҳамин Москва. Фарзандош хурдиаш 1 сола аст, калонияш 4 сола аст. Касбу касабаи пештараи ин бародар строитель, сохтмончӣ. ҳозир бо сабабҳои гуногун бародар курьерӣ кор карда истодааст. Якмоҳа даромаде ки ҳамин бародар дорад дар касби курьерӣ аз 90 то 100,000 аст. Баъзе вақт мегӯяд, баъзе халтураҳо мешавад ягон ҷо барфтозакунӣ мерем ё ки ягон ҷо халтура мешавад мерем, плюс минус 10-20,000 дигар аз он ҷо кор мекунам. Доимӣ нест, ин баъзе вақт мешавад. Якмоҳа хароҷоте ки ҳамин бародар дорад 100,000 аст. хоб, бародар зиндагиаш дар хонаи худаш аст. Патенту документатсияу квартплата надорад. Яки якмоҳа хароҷоташ 100,000 аст. Бобати ин камтар пастар гап мезанем. Хоб, аз активҳое ки ҳамин бародар дорад, ҳозир бародар ҳамун доме ки зиндагӣ мекунад, хонаи ҳавлигӣ, дар ҳамун ҷо зиндагӣ мекунад. Ягона активаш ҳамин аст ки тақрибан нархаш 6 миллион аст. Бародар алон депортатсия шудагӣ, вале риск карда ҳамин курьерӣ ба хотири зиндагия пеш бурдан кор карда истодааст. Ва ин қарзҳои ҳамон бародар. Бародар аз 10 нафар қарздор ва ҷамъоҷамъ 1,707,000 қарзи ҳамин бародар ташкил медиҳад. хоб, қарзҳо чӣ хел шуданд бародаро? Мо бояд як чиз фаҳмем ки ҳама чиз пайдоиш дорад ва сабаб дорад. барои чӣ сабаб? Ягон кас дар зиндагӣ намехоҳад ки қарздор шавад, вале бо нарасидани фаҳмиш, бо нарасидани таҷриба одам ба ин ва ё он сабаб дар чои қарз меафтад. Ин бародарам аз ҷумлаи ҳамон одамҳо. Якум қарзаш Сергей 388,000 қарздор аст. Ин бародар ДТП мешавад ва мошини одам қимат будагӣ, хулоса ҳамонҷо маслиҳат мекунанд ки насловақт карочи метиҳад. хеле забонхат навистагӣ. Баъд 541,000, 110,000, 100,000, 100,000, 320,000, 78,000, 25,000, 30,000, 15,000. Сабабҳои пайдошавии ин қарз меравад строительство. Чӣ хеле ки ман гуфтам, бародар пештар строительство кор фаъолият мекард. Чӣ кор мекард? Ин участок замина пайдо мекард, замина мехарид, хоная месохт ва мефурӯхт. Пештар то ман ҳамин СВО тақрибан 1:1 мемонд. ҳозир примерно 50% мемонад. Ман бисёр бародарову бисёр ёри рафиқом ҳамин модели бизнес ки сару кор доранд, барои ҳамин нисбатан хуб мефаҳмам ин чиза. Ин ҷадвале ки мебинед маълумотҳои умумӣ, яъне оиладор, зиндагиаш дар Россия, хонааш, хонаи худаш пул намеспорад, даромадаш аз 90 то 100,000, хароҷоташ тақрибан дар як моҳ 100,000, актив, яъне чизе ки ҳамин бародар дорад, як тамом хона дорад 6 миллион, 6,5 миллион агар ҳамин ҳолат бифурӯшад. Документация депорт шудагӣ бародар,
қарзош 1,707,000 ва дар ҷебаш, яъне дар каса 0 рубл. барои чӣ ин бародар дар чоҳи қарз афтод? вақте ки ин бародар замина мехарад, яъне бародар як пули муайян доштагӣ, фикр мекунад ки ҳозир ман замин мехарам, хона месозам ва замину хони тайёра мефурӯшам, пул кор мекунам. модели хуб. яке хатогии ин бародар дар ҳамон буд ки вақте ки замина харид, бародар ҳисобот надошт, яъне проект, бизнес план, бизнес проект надошт, финансовый модель надошт ки ҳамин допустим дар киси ман агар 5 миллион бошад, фалон қадараш ба ман хона харидам, мисол ин қадар пул бояд барои сохтани хона расход шавад, ин қадар барои ҳуҷҷатгузорӣ ва ғайра ва ғайра. ҳамин чиза пешакӣ ҳисобу китоб накарда бародар ҳамин кора сар кардагӣ. вақте ки замина харид, ҳуҷҷатоша соз кард, замина харид, хона сохтана сар кард, дар ними ҳамин стройка пули ҳамин бародар тамом шуд, барои ин ки аз аввал ҳисобот надошт. вақте ки пул тамом шуд, баъд бародар сар кард аз ёру рафиқу амаку тағову ҳамсояву ҳамсинфу дигару пул гирифтана сар кард, ба хотире ки хоная созаду фурӯшаду пули мардума баргардонад. чхеле ки мо медонем ҳар инсон як круги муайян дорад. баъзеҳо аз 5 кас қарз гирифта метавонанд, баъзеҳо аз 10 кас, баъзеҳо аз 30 кас ва замоне расид ки ҳамон атрофи ҳамин бародар дигар пул надоранд. аз касе бояд мегирифт, гирифт, дигар аз ҳеҷ ҷо пул гирифта намешавад ва бародар дар байн монд. бо чӣ? бо хонаи нимсохта ва қарзи 1,707,000. не ки кӯдако дар хона, кӯдакои фаҳмонда наметавонӣ. ва ба ҳамин сабаб бародар маҷбур шуд временна, яъне вақтинча кораша манъ кунад ва аз паси зиндагӣ шавад. курьер кор кардостад бародар. барои чӣ расход 100,000 дар як моҳ, вақте ки кварплата намеспорад, вақте ки ҳуҷҷатоба пул намеспорад? як мисоли оддӣ, вақте ки ман бисёр суҳбат кардем, ман гуфтам бародар ҳамин фарзандо чанд сола? гуфт хай ака якташ 3 сола, якташ 2 сола, якташ 4 сола. 4 ё ки 3 сола. ҳамин фарзандо то ҳозира барои ҳамин 3 фарзанд ино памперс мехаранд. ин ман намегӯям ки ҳама ҳамин расходош сари памперс ба. Не бародаро. расход ҳамин хел чиз аст ки камтар аз инҷа, камтар аз унҷа, камтар аз инҷа ва ҷамъоҷам мебинӣ ки охири моҳ ба ҳамун чанд қадр ки кор мекунӣ ҳамон қадар гашта рафтааст. яъне ягон хел контрол нест. якумаш памперс бародаро барои ҳамун саломатии кӯдак зарар дорад. ман мефаҳмам кӯдак 1 сола бошад, на 1,5 сола бошад майлаш. як вақте ки кӯдак 2 солаву 4 сола шуд вай бояд памперс напӯшад. яъне зарра зарра дарё шавад. ман гуфтам бародар аз ҳамин чиз сар кун. сабаби қарздор шудаша фаҳмондам ва савол мешавад ки чӣ бояд кард ки аз ҳамин ситуатсия, аз ҳамин ҳолат ҳамин бародар қадам ба қадам бояд бурояд. агар худованд насиб карда бошад, ман умедворам ки ин бародар аз ин ҳолат мебурояд ҳатман, чунки нафароне ҳастанд ки аз ин садҳо маротиба зиёд қарздор ҳастанд, садҳо маротиба зиндагиашон мушкилтар аст. лекин бародар худо ба шукр гарчанде ки қарздорам бошад, яке соҳиби хона аст. чӣ бояд кард? якум чизе ки ман тавсия кардам, ман гуфтам бародар хона мебиёӣ, ана келинкати мешинетон, полни ҳамин расходҳои анализ мекунетон. куҷо ба чихе, чанд сум. ва вазифаи ҳамин бародар ҳозир бояд даромадаша зиёд кунад, расходаша кам кунад, ки байн ба ҳадди ақал 30-40 ҳазор бояд монад ки ҳамин бародар оҳиста оҳиста қарзои супордан сар кунад. ман гуфтам якум дараҷа бояд анализ кунем. келина фарёд мекунӣ, мешинетон, анализ мекунетон ки куҷо ба чихе расход кардем. ва дар оянда тақрибан агар 4 нафар бошад, 5 нафар, ну плюс минус 40 ҳазор бародаро, 40-50 ҳазор як моҳ бояд расход шавад. ман гуфтам 15 рӯз ё ки ҳар 10 рӯз дасти келин ба мисол 15 ҳазор ё ки 10 ҳазор метӣ, мегӯӣ ки то 10 рӯзи баъдия мана ҳамин пул кати мо бояд зиндагӣ кунем. ин якум коре ки кунад. бо 10 рӯз ки гузашт, бо 10 ҳазори дигар ё ки 15 ҳазори дигар. яъне контрол.
чанд қадаре ки пул зиёд дасти мо бағалтид, ҳамон қадар мо мефорад ки расход кунем, шикарни зиндагӣ кунем. Мушкилии расход ин дар худи ҳамин бародар аст. Дуввум коре ки ман гуфтам бояд кунӣ, никаких глупих долгов. Ҳамин қарз ду намуд мешавад. ҳаст қарзи беақлона, ҳаст қарзе ки боақлона мегирӣ. қарз беақлона чие ман дар назар дордам? Мақсад шумо ният доред мошин харед. хоб шумо метавонед ки 500 000 ба ягон мошина гиред ки ҳамон барои зиндагиатон бурдану овардан чиз расад. Леки бисёриҳо чӣ кор мекунанд? Мегӯяд бия ягон мошини соз гирам, ҷуроҳом чӣ мегӯянд? Аз дигарҳо қарз мегиранд, як мошини допустим 3 миллиона мехаранд. Мошин чанд қадаре ки қимат бошад, ҳамон қадар хизматрасонӣ ҳам мошин, яъне обслуживание ҳам мошин қиматтар мешавад. Мошин ин актив нест, мошин ин пассив. Мошин агар сода карда гӯем оилаи дуюм аст. Мошин расход дорад, мошин вайроншавӣ дорад. Чӣ хеле ки ҳамин оила ба расход мекунед, бояд шумо мошинам ба ҳамин расход кунед. Яъне ин қарзи беақлона. Шумо қарз гирифтед, дар як коре равона кардед ки бо вай кор расход дорад, хароҷот дорад. Дуввум намуди қарз ин қарзи оқилона, яъне грамотный долг. Ин чӣ маъно дорад? Шумо бизнес доред, бизнеси шумо нағз кор каросад, ҳар моҳ допустим 200-300 000 ёки 500 000 фоида овардосад. Ва шумо уже команда доред, бизнес процесс налажен, система шудагӣ. Агар шумо аз ягон ҷо допустим 3 миллион гиред як точкаи дигар кушоед, агар шумо метавонед ки ҳамин дуюм точкатон ҳам оҳиста-оҳиста қарзотон натиҳад, ҳам бо шумо ба пул биёрад. ин қарз қарзи оқилона, яъне грамотный долг. шумо қарз гирифтед, бизнесатон масштабировать кардед, оҳиста-оҳиста аз рӯи ҳамон маслиҳате ки бо ҳамон бародар кардагӣ, шояд музориба бошад, шояд мушарака бошад, шояд просто инвестиция привлекат кардагӣ, шояд қарзи ҳасана бошад. Шумо қарзатонро баргарондед ва шумо ба мон бизнесе ки бо постоянно шумо пул мебиёрад. дуюм чизе ки ман ин бародарро ба тавсия додам, ягон хел дигар қарзи беақлона намекунед. Яъне дигар аз ягон кас қарз намегиред. Ҳамин 10 кас бояд точка бошад. Сеюм коре ки ман гуфтам, каким образом можно повысить доход. Ман гуфтам, бародар, ту фикр кун ки ту чӣ коро аз дастат мебиёяд. Шояд боз бармегарди строительство, не ки ягон компания ба кор медоред. Шояд ягон бачаҳо кати мисол как прораб шуда кор мекунӣ. Як коре кун ки ҳамин доходи ту, яъне даромади ту аз 100 зиёд бошад. 120 шавад, 130 шавад, 150 шавад. Як коре кун ки кор ду намуд мешавад. Ҳаст коре ки шумо мекунед оянда надорад. Агар шумо ҳамин супер пупер курьер номер 1 дар ҳамин Россия бошад, агар не ки даромади шумо як муайян як планка дорад. Не ки ҳаст коре ки шумо оҳиста-оҳиста ҳам як корхона ба кор медороед, оҳиста-оҳиста карьерни рост. Калон шуда вазифатон зиёд мешавад, пулатонам зиёд мешавад. Ман гуфтам, бародар, ҳамина фикр кун ки бо ту чӣ ҳунар дорӣ, чӣ истеъдод дорӣ ки ҳамонҷа кор дароӣ, ҳам карьерни рост шавад ва ҳам даромадат зиёд шавад. Чорум коре ки ман тавсия додам, ин бародар ҳозир депортатсия шудагӣ. Ман гуфтам, бародар, агар нияти дар оянда дар Россия зиндагиву фаъолият кардан дошта бошем, ҳатман аз паси ҳуҷҷатот шав. фаҳм пулакӣ мешавад, намешавад. Агар пулакӣ шавад, ҳамон одами пулакӣ мекардагӣ бояд забонхат яд ки ман 100% отвечаю, то, что я у тебя делаю это. Ин хеле на словах не. Аз паси ҳуҷҷатот шав. Барои ин ки як рӯз меқапанд, хонашам мемонад, зану кӯдакашам мемонад, қарзошам мемонад, ҳеҷ кораш пеш намеравад. Ман гуфтам, аз паси ҳуҷҷатот шав. Панҷум коре ки мо тавсия додем, ин продать дом как есть. Инҷа ду панҷуму шаш сари як чиз гап меравад. Ин бародар, агар ҳозир ҳамин хона чӣ хеле ки аст, унҷа электрикӣ шудагӣ не, хай бисёр коро шудагӣ не, агар ҳамин хел нимсохт агар фурӯшад, ба гуфти худаш тақрибан 6-6.5 миллион фурӯхта метавонистааст. ҳамон риэлторо омада гуфтанд ки примерно 6-6.5 миллион меравад. Ман гуфтам, бародар, агар хоҳӣ, как вариант, хоната фурӯш, қарзота маҳкам кун ва пули мемондагиша аз нав грамотна бизнесе сар кун. Ва шаштум пункте ки ман тавсия додам, достроить и продать дом.
яъне инҷо уже разумни долг, яъне қарзи оқилона. Ман гуфтам агар ягон инсоне бошад, ту ҳисоб кун ки барои ҳамин хоната пурра сохтан чанд қадар га пул дар кор, ягон одама пайдо кун ки музориба бошад бигзор. Аз ҳамон одам пул гир, хонета то охираша 1 моҳ 1.5 моҳ соз тамом кун. خانه گفت اگر خانه تا آخرش سازم تقریبا 8-8.5 میلیون سودا میشود. گفتم زیادتر فروش، هم قرض هم برادر برگردون، هم این قرضات صاف کن و هم در تو پول زیادتر میمونه. خب هفتم پونکتی که من گفتم закуп нового земельного участка. این یعنی چی معنی دارد؟ وقتی که این برادر خانه‌اش فروخت، قرضش محکم کرد، расходош حساب میکند، боз бармегардад ба замин строительство. коре ки ба шарофати ҳамин кор ин бародар соҳиби хона шуд. ба шарофати ҳамин кор бародар зиндагиаш пеш мерафт, баракат дошт. вақте ки аз ин кор ки қарздор ки шуд, дилхунук шуд. ман гуфтам не бародар, ҳамун ҷои хуби ту строительство, яъне сильная сторона, ҳамунҷа баргар, барои он ки таҷриба дорӣ, фаҳмиши кор дорӣ, мисол командет ҳаст, уже инҷа ки пул мешавад, баргард бо ягон участаки калоне, участаки хурдтар пайдо кун, хонаи калоне, хонаи майдатар соз, фурӯш. ман ёру рафиқо бародаро ин модели бизнес бисёр сару кор доранд. ман аз ин бизнес хабардор ҳастам. пештар тақрибан 1:1 мемонд то ҳамон вақте ки маводҳои сохтмонӣ нархаш хест баъд аз ҷанг. ҳозир тақрибан 50% мепартояд. ин беҳад бизнеси хуб аст бародаро. ҳаштум чизе ки ман тавсия додам, отправить семью на время на родину. ин бародар 3 кӯдаку бо оилааш ҳомиланок иншоалло бояд ба наздик таваллуд кунад. ман гуфтам ҳамин оилата як вақти муайян, ним сол, 5 моҳ, 7 моҳ намедонам, тоҷикистон равон кун. ин бародар аз шаҳри Кӯлоб аст. дар онҷа ба гуфти ҳамин бародар квартира тақрибан снимат кардааш 10,000 рубл будааст. 10,000 рубл квартира снимат кунад, 30-40,000 агар расходошон ба питани ба агар расход кунад, 50,000. ин 100,000 инҷа расход каросад. 50,000 унҷа расход кунад, 50,000 дига тоза кисиаш мемонад. ин 50,000 ки оста қарзош маҳкам мекунад иншоалло. яъне временно оилаша Тоҷикистон роҳӣ кунад. нӯҳум пункте ки мо тавсия додем, составить таблицу платежей кредиторами. яъне чӣ маъно дорад? ҳамин қарздорош як ҷадвал кунад, фалонча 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 қарзош ва бояд таблица кунад. ва дар оянда, яъне ҳамин аз қарз биромадан ва механизм, яъне роҳҳои худаша дорад. ду намуд инсони қарздор ҳаст. якум намуд инсонҳо ин ҳамоное ки одамое ки қарз додан занг мезананд. ака суми мана чо карди? Бародар куҷо шуди? Бародар ваъда кард суми ман канӣ? ва оҳиста оҳиста ҳамин одами қарздор аз ҳамин звонокҳо безор мешавад, дигар телефон намебароштагӣ мешавад. баъд байн ба ҳақорату дилозориву дилхунукиву чизо сар мешавад. дуюм намуди инсони қарздор ҳамавақт на связи. баръакс, инсони қарздор занг мезанад, бародар хуби тинҷа, хай камтар бахшиш задержкаш доста, иншоалло ҳал мекунем. вақте ки шумо ин хелин падход мекунед, ҳамон одаме ки шумо қарз додагӣ, ҳаваям хай дилаш камтар мулоим мешавад. ман гуфтам бародар, аз ин пас ту бояд ба ё ба занг занӣ. хай худо ба шукр мегӯяд, ака бисёро ғам наметиҳанд. ҳамин Сергей вақте ки ДТП шудагӣ будааст, аз ҳамин 388,000 қарздор шудааст. ман гуфтам бародар, занг мезанӣ, Сергей, приветствую вас, как поживаете? Всё хорошо. Я устроился на работу, потихонечку буду там закрывать ваш долг. ҳамон одамам ягон чиз нест. Хорошо. ҳама ба як-якта занг зада аҳволпурсӣ мекунӣ. ва аз ин пас агар дар як моҳ 100,000 пул омад, 50,000 ёки 80,000 расход кард, 20,000 ҳам монад, ман гуфтам ҳамин 20,000 гуфтам байни ҳамин қарздоро тақсим мекунӣ. мисол 2,000 инаш ба 3,000 ва яш ба 10,000 инаш ба байни ҳамино ба тақсим мекунӣ. агар ягон қарздори наздике бошад ки ҳамон одаме ки туя дёргайт намекунад, туя занг зада гаранг намекунад, пас аз ҳамин қарзи хурдакак маҳкам кардан сар кун. набинед 15,000 қарз дорад, даҳум қарзаш. ман гуфтам пул ки дасташ шуд, сразу қарзи 15,000 маҳкам кун, ина хат зан. уже ту 9 та одам мешавад. бо пул ки шуд 30,000 ду бор ба тақсим кун, ина маҳкам кун. чанд қадаре ки ҳамин рӯйхат кам шудан ки гирифт, ҳамон қадар пуле ки оянда шумо тоза кор мекунед,
аз ҳавай шумо қарзои калона бо бисёр маҳкам кардан мешавед. ин тавсияҳое ки мо бародар ба додем, ана ваъда кард ки қадам ба қадам амал мекунад. ва як чиз дигар мехостам ёдовар шавам. агар ёд дошта бошед, дар навори пештара барбершопо мо чиз карда будем, таҳлил карда будем. як чизи ҷолиб аст, як чизи интересне аст байни ҳам бачаҳои худамон. вай бародарам тақрибан 300-340 ҳазор дар як моҳ кор мекард ва ҳамин қадр дигар расход дошт. ин бародарам 100 ҳазор кор мекунад, 100 ҳазор расход дорад. барои ман ҳамавақт доим такрор мекунам, бародаро, чанд қадар шумо пул кор мекунед вай муҳим нест. бовар кунед, ҳастанд нафароне ки 1 миллион дар як моҳ кор мекунанд, лекин бо мебинед ки ҳамин охири моҳ мешавад кисаҳошон холӣ. муҳим он аст ки шумо аз ҳамин пуле ки кор мекунед, 100 ҳазор, 50 ҳазор, 1 миллион 500 ҳазор, чӣ гуна истифода мебаред, чанд қадар захира карда метавонед, яъне касса карда метавонед, расходотонро чӣ хелин контрол мекунед. ҳамин тарафа бисёр бачаҳои худамон хатогӣ мекунанд. барои ҳамин бародаро, ман умедворам ки ҳамин наворое ки мо мекунем, аз ҳамин навор шумо як баҳра мебаред. бовар кунед, ин ҳамаи чизе ки мо навистагӣ ҳамаш ҳақиқат аст. мо ягон чиз илова кардагӣ нестем, ягон чиз аз он ҷо гирифтагӣ нестем. ин зиндагии реальная жизнь наших братьев, яъне зиндагии ҳақиқии бародароне ки мо ҳастанд, ин ҳамун чиз аст. аз ҳамин ҷо шумо ҳар чизе ки ба шумо тааллуқ дорад, ҳар чизе ки ба нафъи шумо ҳаст, шумо ба худ гиред. барои ин ки ин зиндагӣ яке аз ҳамин муҳоҷиро ҳаст. хуб, хулоса бародарони азиз, ин буд таҳлили як бизнес, як зиндагии як бародар. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки обратная связь дар ҳамин зери наворҳо ҳатман нависед комментария ба. чӣ фикр доред, чӣ андеша доред, чӣ пешниҳодҳо доред, чӣ гуфтаниҳо доред, ки ҳамин сифати кори мо, маводе ки мо ба шумо пешниҳод мекунем, сифаташ баланд шавад. ягона ният, фикру зикри мо ҳамин ки ҳар чизе ки аз дасти мо мебиёяд, ҳар фаҳмише ки мо дорем, албатта ҳастанд бародарое ки аз мо шояд садҳо ва дусадҳо маротиба донотар бошанд, таҷрибаашон зиёдтар бошад, шояд аз бизнесҳое ки мо карда шудем, аз бизнесҳои мо калонтарам дошта бошанд. лекин мо ба худ ҳамихел ҳадаф гузоштем ки ҳар хатогие ки мо дар зиндагӣ дидем, ҳар мушкилие ки дидем, ҳавая пешкаш шумо кунем, то ки шумо ба ҳамин хатогиҳову ба ҳамин чоҳи қарз нағалтед. ба ҳамин хотир аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, фикру зикратон нависед ва ҳамавақт умедвор бошед. ягон вақт ноумед нашавед, чунки танҳо шайтон ноумед аст, банда ҳамавақт боумед аст. иншоалло ин бародаро рӯзаш мебиёд, аз ин қарзҳо мебуроянд ва зиндагии хушу хурсанд дар ҳамон хонадони ҳамино бо пурра мегардад. бинандагони азиз, ман ҳамин чиза ин қадар мухлис нестам, лек агар ҳамин навор ба шумо писанд омада бошад ё ки аз ҳамин навор шумо худ як зарра ягон чизи фоидано гирифтед, ҳатман лайк монед, ҳатман ба ёру рафиқое ки бо тиҷорат ман ё ки мушкилӣ доранд ирсол кунед, яъне поделиться кунед, комментария нависед ва ҳамон формае ки дар поён мондагӣ саволотонро нависед. ба қадри имкон кӯшиш мекунем ки ба саволои шумо низ посух диҳем. худоҳофиз.